ҷавози Мансур Нигматов омадеста ки намедонам ки гуфташа мега 1 миллион Ҳазбулла наметем 1 миллион Абдурозиқ да то што ами бой нашава мо гуфтем бе проблема бо агар хе бе бой сумон бутан чӣ баки не намебурем. Там агар духтуро ҳар душта гӯянд мумкин е марҳамат бироянд як хуозмоӣ кунанд. Ура ман намедонам не ки ида любой чи мумкин е брат. Любой чи ами веси хидишда мумкин е ша. Ами ранги май просто майда ки беришиш тамом. Симта сурудҳои наву тару тоза ба наздикӣ интизор шудем барое ки ман бисёр мухлиси ту ҳастам гӯш мекунам шеъротам мана ниҳоят маҳқула шеърот. Зинда бошӣ брат ака ин ами бигем ами санъат и чиз ма да хоб бияй ма рост гап ганда шум мебинам гап байни худмон ами санъат ами сура ака ма фақат мегум дар интервюмо ма чикораи ба ма ака ами и сус ягон куча да